ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. Умед дорам ки камакакам бошад, писандтон мегардад. Ози мехоҳам ҳамин нархҳои велюрро нишон диҳам. Ман ҳамин куртои велюр ози новинка биромадагиянд 180 сомонӣ нархҳошон то размери 52 доранд. Анами коричневиш як намудаш фақат мондагиай, а дигарош боша ҳастай ҳозирашда. Беҳад фасони хушрӯ. Ҳамиҷа ду фасонай, ҳам коричневиш то поёна кнопочниай, дигариш бошад миёнаш бо вай омадагиай. Поест бар ин омадагиаю, тарафаш парпарак мешавад поёни курта. Марҳамат, агар дар кор бошад нависед, доставка дорем. И видеора ман аз корвон ҳафтум дарвоза сеюм рияд-ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед худтон омада бо аз наздик хубтару нақстар дида нарх наво кунед. Жимпирое ки айни замон дида истодаед, ино туркиян. Туркиё сар мешава аз 170 сомон, аз 160 сомон то 170-180 сомона. Беҳад жимпирчаҳои хушрӯи фасон. Безразмерниян ино стандартан, то размерҳои медонед 52-54 мешава. Инчунин инҷада туникаҳоям ҳастанд. Туникаҳоям ҳамихе нархҳошон аз 160 сомон сар мешавад то 180 сомонира. Безрукавка ҳаста, безрукавко 160 сомонӣ. Ина марҳамат, тамошо кунед, бинед. Агар дар кор бошад, ина рияди болора бинед, безрукавкаян. Бисёрам безрукавкаҳо ваёшон хушрӯи моделошон. Ҳамин чиборе ки дидестед, ҳамаш евростилан, ҳамаш моделҳои турецкиян. Метавонед ки дархост кунед ё ин ки биёед худтон анами ҳафтум дарвоза сеюм рияд худтон бо пурратар аз наздик бинед, нарх наво кунед. Мисол маъқултон шид, баъдан метавонед харидорӣ намоед. ина марҳамат. Дариҷа двойка ҳастай. Бисёрам хушрӯи двойка. Спорт стилаям. Спортивка. Вайш материалаш замшай. Дидед 180 сомонӣ. То размери янами 52-50 дорад. намхе бо капюшонаш намхе фасон кардагӣ. Брукуш манже дора, поёнаш резинка ва остинои курташам ҳам хел. И калтаакай аҳамиятет, кофтваиш калтай спортивкаяй. Ина спорт стилора ман ирӯз нишон дода будам. Дариҷа бо ҳаста нами куртое ки тамом шуда буданд, бо омадай бори навда дӯстони азиз. Ино тинкам бошанд, беҳад хушрӯ харидестияншона. Метавонед дархост кунед. ёра нархҳошона дар видеои пештара гуфтагӣ будам, агар хато накунам 150 ё 160 сомон буданд ино. Набинед чӣ қадр фасони хушрӯ. Материалошон жаткаяй. ази бисёр нависта буданд ки вай кунед, ба мо доставка кунед, тамом шудагӣ буд дӯстони азиз. Барои ҳавайҳо боз ҳам нишон додистам ки касоне ки мехостед, набинед омадагӣ ҳаст ҳами бор. аҷада туникаҳо ҳаст чанд намуд. иям сеюм риядай дӯстони азиз, анамо ҳафтум дарвозаи корвон тарафи мираж. иҷада безрукавкаву жимпирора мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Безрукавка аз 65 сомон нархш сар мешава. қиматаш 190 сомонай. анами чӣ боре ки дар инҷа дидестед, чӣ безрукавкае ки дидестед 190, шояд ки аз ҳама вайш ҳамиқа нарх бошад қиматаш. иҷада ина ҳар намудаш ҳастай. баъд бо жимпиро ҳаст. жимпиро қиматаш 200 сомонай, арзонаш аз 100, хато накунам, аз 130 сомон сар мешава. марҳамат, метавонед худи шумо бо омада аз наздик бинед, бо нархҳошон шинос шавед. агар ки маъқултон шава, баъд нарх наво кунед ё ин ки ягон ҷои дигаша бинед. дар ҳар видео ман гап мезанам ки вақте бозор мебиёед як бор муқоиса кунед, зеро ки манам намедонам ки мисол ҳамиҷа арзонаю шумо биёед аз ҳамиҷа харед. ман мисол чизеро ки мебинам хушрӯ метова дар назарам, мехоҳам ба шумо низ нишон диҳам. бинед ангоркагиян, анам безрукавкаҳои болобудагиёш.
инош бо дарозтарам безрукавко. чӣ тавре ки гуфтам безрукавко сар мешаванд аз 65 сомон ва аз ҳама қиматаш 190 сомон то 190 сомонай. агар касе дар кор бошад нависед ба ман, бо ма гап мезанам ки кадомаш чанд сомонай. дар як комментария навистагӣ ҳастанд ки шумо фаҳмотар гап занед кадомаш чанд сомай чӣ хеле гуфта. рости дӯстони азиз, медонед вақте бозор мебиёӣ беҳад қиндай мисол ба навор гирифтан, яъне ки на ҳар кас розӣ мешавад ки ҷои ӯро мисол мо абзор кунем, нишон диҳем. ҷое ки иҷозат метиҳанд пурра мисол савдогар, ҳар як бора мо якта ба якта нишон метиҳему нархоша гап мезанем. вале ҷое ки бинем савдогар кор дошта боша ё ин ки ягон банд боша, мо мисол мегӯем ки аз ҳама арзон, аз ҳама қиматша гап занед, мо бора нишон диҳем барои одамо, барои тамошобинон, то ин ки омада харидорӣ намоянд ва ба мо анамин аз ҳама нархи арзону аз ҳама нархи қиматша гуфтам хе гап мезананд ки аз чанд сума то чанд сумара доранд. иҷада инамин намудо ҳастай, иноям фасонаки хушрӯ жимпирако, иноям ҳамин хел аз ҳама қимат амиҷада жимпирое ки мебинед то 200 сомонай, аз 160 сомон сар карда то 200 сомон. иҷада бо ҳаст киртои 150 сомона. марҳамат, болора дуюм ряда бинед, куртаву почаям дора ва куртаи холиам дора. ино 140 150 нархошон. ина марҳамат ҳаст бо халатои бамбук ва халатои ламираж. кадомаш бамбукай мисол 100 нархи донаш 140 сомон, ламиражишам 130 сомон ам хелайда нархошон 130 140 сомон. ин видеора ман нишон дода будам тона анамин спорт стилёра. дӯстони азиз, гуфтед чаро ки видеои кӯтоҳ кардед. ози мефаҳмонам тамошобинони азиз, бовар кунед видеои 8 минута 10 минута амиқа вақт мекунам, ами то 2 минутша тамошо мекунанд ё ин ки то 3 минута. статистикара ҳангоме ки ман мебинам ҳамин қадара тамошо мекунанд ва ман ҳам имкон гирифтам ки ҳам чизои хушрӯва камакак нишон диҳам, то ин ки шумо чизи мехостагитона дарёфт кунеду ёбед. ва сабаби дигараш ин набудани ози камакак суст будани интернетай. аз ҳамин сабаб дӯстони азиз ҳамаш нағз мешава. мебинем эксперимент мекунем. мисол агар ки ҳамин видеои кӯтоҳам ба шумо писанд боша, чизои хушрӯра мисол якта дута байнда кӯтоҳ мепартом ва боз ҳам интернет ки нақз шава видеои дароз мешава. иншааллоҳ ки тамошо кунед. ана куртаям беҳад фасонак 140 сомон. то размери медонед ай камондагиай то размери 50 аст. тараф ламиражиёяй баъда намихе вай ҳастай абая ҳастай. нархи абая нархи донаш 200 сомон гуфтан. ямаму сеюм ряда дӯстони азиз, сеюм чорумайдаиш. ана баъд кастумчаҳои 120 сомонӣ.